Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Ман имрӯз каталоги 16/2020 ба шумо пешкаш мекунам. Касе ки хоҳиши аз Oriflame мекон чи заказ кардан дошта бошад, бинед чёрной пятнице мегандам хелшудагӣ вай нархош чӣ хел арзони хушшудагӣ. Касе хоҳиш дорад, ман номери ватсапам мемонам. Марҳамат, ба номери ватсап занг занед, ман ҳатман ҷавоб медиҳам. То охири видео бо ман бошед, бинед ва вибри худатонро мисол кунед.